салом бинандаи гиромӣ, сархати хабарҳост имрӯз 9 июн аз радиои озодӣ. додситонии кулли тоҷикистону эрон барои ҳамкорӣ вобаста ба афғонистон барои мубориза бо терроризм ва истирдоди ҷинояткорон мувофиқа карданд. 2 нафарро дар Русия ба ташкили имтиҳони қалбакии забони русӣ барои муҳоҷирон айбдор намуданд ва қарори ихроҷи 17 муҳоҷири тоҷик дар котелники. субҳи 9 июн ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина иттилоъ дод, ки сарбозони ин кишвар дар 24 соати гузашта дар гирду атрофи шаҳри Бахмути вилояти шарқии Донецк чандин ҳамлаи артиши Русияро ба ақиб партофтанд. Ба қавли ситод, дар ин муддат 43 бархурди низомӣ ба вуқӯъ пайваста, ҳадаф асосан шаҳрҳои Бахмут, Авдеевка ва Мариинка будааст. тибқи ҳамин гузориш, дар вилоятҳои Запорожья ва Херсон нирӯҳои Русия бештар бо амалиёти дифоӣ машғул буданд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳое нашр шудааст, ки ҳамлаи ҷавобии нирӯҳои Украина дар шакли маҳдуд дар самти Орехови вилояти Запорожья роҳандозӣ шудааст. мақомоти Эрон ва Тоҷикистон ба мувофиқа расиданд, ки вобаста ба вазъи Афғонистон барои мубориза бо терроризм ҳамкорӣ хоҳанд кард ва ба ҳамдигар маълумоти фаврӣ хоҳанд дод. Ин мавзӯъ рӯзи 8 июн дар суҳбати Муҳаммад Ҷаъфар Мунтазирӣ, додситонии кулли Эрон бо Юсуф Раҳмон, додситони кулли Тоҷикистон матраҳ шудааст. Тоҷикистону Эрон пас аз ба қудрат расидани Толибон дар Афғонистон ҳамеша аз вазъ дар ин кишвари ҳамсоя изҳори нигаронӣ мекунанд. ин ду мақомдор ҳамзамон масъалаи истирдоди ҷинояткорон ба кишварҳои якдигар бозпас додани маҳкумшудагоро баррасӣ карданд. Дар ин бора маркази матбуоти додситонии кулли Тоҷикистон хабар дода гуфтааст, сафари додситонии Эрон бо даъвати ҳамтои тоҷикаш сурат гирифтааст. додситонии кулли Эрон зимни ин сафараш ба Тоҷикистон ҳамчунин бо мақомот дар вилояти суғди кишвар ҳам дидору мулоқот кардааст. муносибати Эрон бо Тоҷикистон дар соли 2015 пас аз ошуби Абдуҳалим Назарзода муовини собиқи вазорати мудофиаи Тоҷикистон сард шуд. Тоҷикистон Эронро дар пуштибонӣ аз мухолифони исломиаш айбдор карда буд. дар 2 соли ахир ба назар мерасад, ки дубора равобити Эрону Тоҷикистон нармиш пайдо кардааст ва робитаҳо содатар шудаанд. додгоҳе дар Русия ҳукми 2 нафареро эълон кард, ки барои муҳоҷирон имтиҳонҳои қалбакии забони русӣ ташкил мекарданд. дар ин бора хабаргузории русии Интерфакс бо истинод ба раёсати амнияти федералӣ ё ФСБ дар вилояти Кургани Русия хабар додааст. ин ниҳод ошкор кардааст, ки ба 20 муҳоҷир дар вилояти мазкур дар асоси шаҳодатномаи қалбакии забони русӣ патент ё иҷозатномаи кор дода шудааст. ба иттилои мақомоти рус, чунин шаҳодатномаҳоро 2 сокини Курган, ки шаҳрвандии Тоҷикистону Узбекистонро доштанд, баъди як имтиҳони қалбакӣ аз забони русӣ ба муҳоҷирон медоданд. бино ба хабари ФСБ, онҳо пеш аз имтиҳон ба муҳоҷироне, ки забони русиро намедонанд, барои омода шудан саволҳоро пешниҳод мекарданд. муҳоҷирон ҳам ҷавоб ба саволро аз ёд карда ба имтиҳон ворид мешуданд. додгоҳ ташкилкунандагони имтиҳонҳои қалбакиро аз 2 соли шартӣ то 3 соли зиндон маҳкум кардааст. Русия соли 2021 барои муҳоҷирон қоидаи нав ҷорӣ кард, ки бар асоси он муҳоҷирон барои гирифтани ҳаққи кору иқомат имтиҳони забони русӣ ва таъриху қонунгузориро месупоранд. мақомоти Русия қарори ихроҷи 17 тан аз муҳоҷирони тоҷикро, ки рӯзи 5 июн дар шаҳри Котелники боздошт шуда буданд, содир кардааст. дар ин бора рӯзи 9 июн худи муҳоҷирон хабар доданд, вале мақомоти тоҷику рус ҳанӯз дар ин бора чизе нагуфтаанд. ба гуфтаи муҳоҷирон, онҳоро ба нақси қоидаи будубош муттаҳам карданд ва ҳоло интизори ихроҷ аз Русия дар боздоштгоҳи муваққатӣ қарор доранд. худи муҳоҷирон иддао доранд, ки қонунеро нақз накардаанд. дар як моҳи ахир садҳо муҳоҷири тоҷик дар шаҳри Котелники вилояти Москав боздошту азият шудаанд. мақомоти тоҷик аз мақомоти рус бархурди одилона бо муҳоҷиронро тақозо карданд. коршиносон ин маъракаро аз пеш таррезишуда донистанд. полиси Русия ба расонаҳои маҳаллӣ гуфтааст, ки танҳо тафтиши солонаи ҳузури қонунии муҳоҷиронро анҷом медиҳанд. Мануэл Микалер, сафири Амрико дар Тоҷикистон, гуфт, ки ба зарурати озодии баён ва фаъолияти расонаҳои мустақил бовар дорад ва ин мавзӯъҳоро ҳамвора дар ҳама мулоқотҳои сатҳи баланд бо мақомоти Тоҷикистон дар миён мегузорад. ӯ рӯзи 8 июн зимни боздид аз дафтари намояндагии радиои озодӣ дар Душанбе гуфт, ки сафорати Амрико рӯзноманигорон, блогнависон ва расонаҳои мустақилро дар Тоҷикистон пуштибонӣ мекунад.
ҷаноби Микалер ҳамчунин гуфт ки аз мушкили хабарнигорони радиои озодӣ дар дарёфти иҷозатномаи кор огоҳ аст ва роҷеъ ба ин масъала бо президенти радиои Аврупои радиои озодӣ Ҷейми Флай суҳбат карда буд. Хабарнигорони радиои озодӣ дар Тоҷикистон аз чанд сол ба ин тараф танҳо барои 3 моҳ иҷозатномаи фаъолият дарёфт мекунанд. ҳолон ки тибқи муқаррароти Вазорати корҳои хориҷӣ ба намояндагони расонаҳои хориҷӣ ба муддати 1 сол иҷозатномаи фаъолият дода мешавад. ҳамчунин аз чанд сол ба ин тараф ба хабарнигороне ки аз сӯи радиои озодӣ ба кор истихдом мешаванд иҷозаи фаъолият дода намешавад. ва ҳоло як маълумоти кӯтоҳ дар бораи қурби асъор дар Тоҷикистон. имрӯз қурби рубли русӣ андаке поин рафт. Бонки Миллии Тоҷикистон 9 июн қурби 1000 рубли русиро 132 сомониву 50 дирам муқаррар кардааст. $1 амрикоӣ ба 10 сомониву 91 дирам ва 1 евро ба 11 сомониву 73 дирам баробар аст. қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад андаке фарқ кунад. сархати чанд хабар буд ва хабарҳои бештару гузоришҳои муҳиму ҷолибро 4 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ интизор бошед. ё саре бизанед ба сомонаи озодиву саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ. рӯзи хуш дошта бошед.